Алейкум, тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали Мошинбозор ТЖ. Бо дархости зиёди шумоён имрӯз ба мошинбозори шаҳри Хуҷанд омадем, то ин ки мошинҳои ин замонавӣ бо нархҳои дастрас барои шумо вай кунем, ба навор гирем. Дӯстони азиз, навор писанди шумо бошад, ҳатман обуна шудан, лайк монданро фаромӯш накунед. Боқӣ сарбаланду хонаобод бошед. Опел Хэтчбек, солаш 92. Ана намуди берунаи мошин, хеле ки дида истодед. Яъне намуд аз қафои мошин. Аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем, дӯстони азиз. Дохили салон коробкаш механик, инҷа CD плеер дорад. Пробегаш 205 000 километр пробег. Ин ҳолати салони мошин, чӣ хеле ки дида истодед. Яъне ҳолати салони қафои мошин, боз люкам дорад. Мотор 1,6, сӯзишворӣ газ, бензин. Расходаш даҳтара сатта. Мана ин ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 22 000 сомон, бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 770 78 63. Opel Astra G, солаш 2000. Яъне намуди берунаи мошин, чӣ хеле ки дида истодед. Комплектатсияш Edition мебошад. Яъне намуд аз кафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем, дӯстони азиз. Дохили салон ду электропакет, коробкаш механик, инҷа CD плеер дорад, кондиционерош кор мекунад. Пробегаш 165 000 километр пробег. Мани ҳолати салони мошин, чӣ хеле ки дида истодед. Яъне ҳолати салони қафои мошин, дӯстони азиз. Ана боз ман инҷа люкам дорад. Мотор 1,6, простой, сӯзишворӣ газ, бензин. Расходаш даҳта навад то сахте мегардад. Намуди ҳолати мотор. Нархи мошин 39 000 сомон, бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 705 60 61. Хундай Сантафе, солаш 2008. Ин чӣ хеле ки дида истодед, намуди берунаи мошин. Ана. Яъне намуд аз кафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем, дӯстони азиз. Дохили салон чор электропакет, центр замок, яъне оина чоркнопочный мебошад. Коробкаш автомат, CD плеер, магнитофон дорад. Пробегаш 149 000 километр. Яъне ду сиденьяҳои пеш обогрев сиденья, хеле рӯйкаш киштагӣ болои сиденьяҳо, сиденьяҳош обогрев мебошад. Мани ҳолати салони қафои мошин, чӣ хеле ки дида истодед. Электропакет қафошам. Мана боз ҷои нишаст, инҷа мини-бараш, мини-бар. Ин боз люкам дорад, чӣ хеле ки дида истодед. Мотор 2,2. Сӯзишворӣ дизел. Расходаш 8 сахта мегардад дохили шаҳрда. Ин чӣ хеле ки дида истодед, ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 85 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 909 01 16. Мерседес Бенз Очки, солаш 2002. Мошин вагон мебошад. Мани намуди берунаи мошин, хеле ки дида истодед. Мани намуд аз қафои мошин. Мошин европейка, ҳамаи наворотош ин замона. Ҳозир мана мебинетон, бо худотон шоҳид мешитон. Ин сиденьяш, хеле ки дида истодед, лифт, ин чор электропакет дорад, коробкаш автомат. Ман инҷа сиденьяи пеш кожаный, обогрев мебошад, центр замок, сидиплеер, монитор, бортош компютер. Пробегашам ҳозир мефаҳмем. Пробегаш 115 000 километр. Мана ҳама наворотҳои ин замона, бисёр дар ҳолати хуб, сиденьяш кожаный мебошад. Ман ин ҳолати салони қафои мошин. Ҳолати салони қафои мошинам бисёр ҳолаташ хуб, мана. Бензин, а? Мотор 32, сӯзишворӣ бензин. Расход чиқадар? Расходаш 8 литр, 9 литрда паста мегардад. Дохили шаҳрда 10та мехӯрад. Ин чӣ хеле ки дида истодед, ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 110 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 810 00 48. Opel Astra G, солаш 99. Astra G караван ашана. Ин намуди берунаш. Ин намуд аз қафои мошин. Ин чӣ хеле ки медонед, коробкаш ина механик, ин CD плеер дорад. Мошин ҳолаташ бад не. Мотораш 1,6, сӯзишвориш газ, бензин. Нархи мошин 40 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 770 78 63. Мерседес Бенз 201 кузов, солаш 91. Ёдовар мешавем, санҷиши техникии яксолинаям дорад. Мани намуди берунаи. Мани намуд аз қафои мошин, чӣ хеле ки дида истодед. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон ду электро, коробкаш механик, ман инҷа CD плеер дорад. Пробегаш 271 000 километр. Ин ҳолати салони мошин, сиденьяш кожаный мебошад. Ин ҳолати салони қафои мошин, дӯстони азиз. Мотор 1,8, сӯзишворӣ газ, бензин. Расход чӣ қадар, ако? Расходаш 10та газ киди, 75 80та мегардад. Нархи мошин 30 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 93 520 60 94.